ҳамтон салому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародари имрӯз шуморо аз нарху номи мошинмотори хуҷанд бохабар меосем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем бародаро. Ина бародаро маълумот Honda Servi. Соли 2007, мотори 2.4. Бензин бародаро, мошина авзон мекунем. Хушро нигоҳ кунед. 4 ведеб даст бародаро. Мошин вагон не. Лампи балон диск. Наво бародаро. Салони мошин бародаро, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салон кожа, люк дора бародаро, пробегаш 182 000. Сиденё лифт. Ати салони қафои мошин бародаро. нархша бародаро 130 000 сомон мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 750 35 01. Ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Ина бародаро маълумот BMW E39 соли 2000 мотори 2.8. газу бензин ай? Бензини холи бародаро. ماشین آزار میکنه خوش رو نگاه کنید دوان سوار دارم نمارم ولی سالونی ماشین برای 4 الکتروپاکت این مولتی رول коробка автомат салон кожа люк نداشته است. нархша бародаро 68 000 ме 68 000 гуфтедме 68 000 сом гуфтасян мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот номерто нигоҳ декал номера 98 808 37 44. ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. маром ина бародаро маълумот Honda Grandeur бародаро соли 2013 мотори 2.4. бародаро мошин авзон мекунем хушро нигоҳ кунед. оти балон диск нав бародаро дудараш без ключои даст 4 электропакет мультирул коробка автомат салон кожа бародаро панорама пробегаш 79 000 даст. на ҳолати салони қафои мошин бародаро марва Уҷатош хе? Уҷатош. То декабр. Намашан. Уҷатош то декабр даст. нархи бошад бародаро 100 чанси 35 000 сом тасям мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 918 0011. ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Opel Zafira соли 2000 мотори 1.8 бародаро мошин авзон мекунем хушро нигоҳ кунед. оти балон диск марҳамат 4 электропакет коробка механика салоно латта бародаро ҳолати салони қафои мошин бародаро
Taj Avto. Taj Avto. Taj Avto. Taj Avto. нархи бошад бародаро 65000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 600 78 23 ина бародаро, агар ки маъқул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марамад. Ина бародаро марамад Hyundai Sonata соли 2015 мотори 2 бензини бародаро, мошин авзон мекунем хушрӯ нигоҳ. Ҳолати балон. Без ключевой доступ гараж, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салон олатта бародаро, обогрев сидений. Так, память сидений. Ҳолати салон тафои мошин бародаро. Стар стол дора бародаро. нархи бошад бародаро 125000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 752 4100 бародаро. Ана маъқул бошад агар ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. ина бародаро маърамад Opel Zafira соли 2006 мотори 1.6 бензини бародаро, мошин авзон мекунам хушрӯ нигоҳ. Ҳолати балон диск, 4 электропакет, коробкаи механика бародаро, ҳолати салони мошин бародаро, пробегаш 337000. нархи бошад бародаро 70000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 752 4100 бародаро, агар ки маъқул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад.